Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз якшанбе 19 декабр қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ. Дар ин видео навор кардем буқои калон, говҳои гусаладор, ғуноҷинои буғуз барои мол кардан. Молҳои буғузам будааст навор кардагием. Баъд буқачаҳо гусола, буқачаҳои средни, буқаҳо барои бастан. Моли майда ҳам ҳаст, совлуқо барои мол кардан, хушхорҳои фарбе, хушхорчоб, барра, майда молҳои арзон. Хулас навори хуб шудагия. Имрӯз касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардаги нестанд, ҳатман подписатсия кунед, видеоро то охир тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. Рафтем. ҳоли яксола нашидагӣ той даромадааст. 5000 ай савдо мешавад бо 4000 ҷои пулгириш. не аспи калон бошад 2 сола будааст, вайшам аспи нар. ишам нар ай, вайшам нар. 2 сола будааст, 10000 сомон гуфтаста бо савдо мешавад. Вайша ба фикрам ки гирифта буде. Савдо шудеста дута буққа барои бастан. Ҳар душ якҷоя. 19000 ҷои пулгириш соҳибаш гуфтаста. Харидоро бошад аз 15000 кардаста. Созӣ акам хуби. Ҳар душам барои бастан аст. Чунҷора кам хӯрдагия тайёр нестан ҳоли. Хоб, савдо шудеста, манаи буқа барои бастан ай. Акиштан намешавад, қариб ки тайёр шудагия. Хоб, 83 кардаста ира, 87 ҷои пулгириш соҳибаш гуфтаста. 83 доли додагиш нест ҳамин буқара. нархи манаи буқа. Буқаи фарбияи пародашам хубай. 12.5 гуфтаста бо савдо мешавад. 11400 бозор кардай надодааст. 11400 да. Та буқаи хеле хубай. Фазур беде 68 беде. Надодим. Қарабинам буқа барои бастан пародаш хеле хубай. 8000 нархаш бо савдо мешавад. То 7000 бозор кардаист, ҳоли надодааст. Гови гусаладо. Сеюм гусолаш ғуноҷин будааст. Саҳар бега 5 литр шир. Бозор қанча қиlyapti? 9000 гуфтаста, 10000 гуфтаста, 9000 бозор кардагия. 5 литр шир була, сеюм гусолаш ғуноҷин. Ма гои гусаладор якумзоида мнаи буқача будааст. Хела калон шудагия бо буғуз. Чанд моҳа буғуз ака? 4 моҳа? 4 моҳа буғуза. Чанд қа шир дора ози? 3 литр дора. 3 литр як рӯзда. Хоб, чанд гуфтен, чанд кадан? Чира? Ира то 7 тара хест. То 7000 8 гуфтест шудагия, то 7 бозор кардагия. Гои гусаладор дуимзоид будааст. Нарай мода гусалаш? Буқача. Саҳар бега 6 литр шир дора. Хоб, 9800 гуфтаста бо савдо мешавад. 9 ама 8 ярым yana bransımını ötaman aka. 6'da 7'da süt beradi. Yu oşkana seger. Muhammadcan bir savgan. Yakaki. Bir tamam. Ey bu.
Yo'q oshxona. bozor to chand qaraqa Bozor aka 78 qilyapti. Mana o 78 takada است bozor buna go'y gusalador nechinchi bolasi aka seyim gusalash budast buqacha sar bega 6 litr 7 litr shir yak jushdan da 3 litr medodast umi kamish 5 litr metiya 12000 narxish bu savdo meshava bozor qancha qildi aka 9000 9000 bozor kardagi ay خب ما گو برای مول کردن است گو پیری بدم نه سه تا گسولا کرده که دست چهارمش درش کمش 10000 نرخش سودا میشه قancha qildi aka 9000 bozor kardi است necha oylik bo'z bu 6 moh bo'z است uni hajmi qancha deyapsiz mana ish g'unoji mana g'unojidam sozar barodash باید نیست ایشا نقشه 7000 گفته است با سودا میشود بنا قancha qilgan aka 5000 qisira ish qisira 5000 bozor kardagi ayra mana g'unojini bo'g'iz budast 7 moh bo'g'iz 7500 narxish bu savdo میشود qancha qildi aka bozor 6200 6200 bozor kardagi g'unojin baroy mol kardam 7 moh bo'g'iz Simental. mana bu qacha gusola hay 3000 narxish bu savdo میشود 2500 bozor kardas 2.5 dana dodum megan کسانی که مال ارزان میکنن mana فراداشم چنی پول شایده یورا اونا bu qacha средняя خب 4500 нархиш савдо мешава 3600 бозор кардааст ира برو برکات خب савдо шудааст унаи bu qacha فرادоша бинен оценить мехтон 4900 а 4900 خریدааст ира хай оянда дорад нархои аниқ наи г'уноҷинам савдо шудааст иш боша 2900 2900 г'уноҷина харидааст наи бухара савдо шудааста кашокаш доранд 3350 сомон карда истанд ира бухачаи забт савдо шуд манаи бухача гусола 3100 сомон савдо шуд на пулша ҳисоб карда истанд оли 3100 сомонӣ на савлуқо инам 4таи 5таи баракадагиай хоб инора пирам гуфта наметонам хай пирошам ҳасту ёшошам ҳаст 2200 савдо мешава хоб зависит аз ҳастиянаш бо харобтараш 2000 ай 1500 1600 бозор кардагиай хубоша 1800 ам кадай Ona keler. Sağır ceyge salam. Yana kimga? Abdurrahman aytibman. Qabul qilasizlar salom. Jiyanda. Bu-chi? Rakam jiyan. Barra qo'chqoro. Dandon shishaka mebrorand. Ровардестан уже. خب 2200 будааст нархаш бо савдо мешавад бозор 1800 карда ист 1900 ҷои пулгириш калонош 2000 ҷои пулгириш иҷабо гусфандои арзон о
Tamam. Ay چند قصر میشه؟ ویا 950 1000 آمد. خب نای 900 سم 950 سم سر میشیده است تا 1100 سم مال های ارزان مامور تو کاملا شاپش میزان بدید که ماشاءالله داخل میشور هم بالا çıktı da میگم ما رسید خب من واجبم لازم 1100 سمی جای پولگیریش ها mana Abi joylar bir 1000 satılık buraya çıkarmış. 2 dakika koyacağım. خب mana mol های optim ija bara qushqoru tuxli خب چی balang نیست ها چی balang نیست bara qushqoru budasu tuxli budas 1350 گفته است چینده گرفتنش 1300 یا مثال 10 تا گرفت چند میتی 12 نمی من بسیار تر بگیرین 12 نمی هم میتی توقع 1300 1320 رفته است خوب باشه چینده گرفتگی باشه خب mana qo'shqorlar savdo bo'lyapti shishakmi bular qo'zi qo'shqormi qo'zi qo'shqor hop 1900 dan qilyapti 1900 somondan $180 примерно plus minusi bor mana u akamiz boqqan dehqon ikkitasi mana bu kishiniki ekan gap yo'q mana qo'chqor savdo bo'ldi 2250 2250 somon savdo şey mana 2250 somoni Story far be